Дигар саволе ки додам, гуфтанд: ман то ҳол аз гапи падару модарам намебароям, ҳар чӣ гӯянд, ҳамонро мекунам, аммо ҳамсарам ба ҳоли ман механдад, мазоқ мекунад. Хоҳиш мекунам, дар бораи ин хел занҳо гап занед ва гӯед, ки аз рӯи шариат бо ин зан чӣ кор кунам. Ман ростӣ бори аввал ин суола мешунавам, ки вақте ки мард ё зан падар ё модарша итоат кунаду, хоб, яке бар якеш мазоқ кунад ё ханда кунад, ки ту падарта ё модарта итоат мекунӣ. Бародарои азиз ва гиромӣ, ё ин ки суол бо ё суола дуруст мисол шумо надо, ин ки мақсад ҳеҷ ақли солим ира қабул карда наметавонад, ки вақте ки ман падарма, модарма итоат кунам, хонуми ман, зани ман мара мазоқ кунад, ки ту падару модарта итоат мекунӣ. Агар вай ба шарти мусалмон бошад, агар вай ба шарте аз дин, аз дунё агар огаҳӣ дошта бошад, ҳатто аз динам огаҳӣ надошта бошад, бединам ки бошад, падару модар барои ми одамои бединам муқаддасанд. Яъне падару модар барои ҳар як нафар, ҳатто ҳайвон ҳайвон аст, падару модарша мақсад бибинед, ки дар наздшон ҳаст, дӯстдорӣ мекунанд. Падару модар, ҳатто ҳамон ҳайвон ҳаст, ай фарзандшон дифоъ мекунанд. Барои ҳамин ин ҷои мазоқ нест, бародарои азиз, ки ман падару модарма итоат кардам ё аз падару модарам мақсад фармонбардорӣ кардам, дӯстдорӣ кардам. Ин ба гардани мо, бародарои азиз, фарз аст, ки Аллоҳи меҳрубон ва билволидайни эҳсоно мегӯяд: шумо падару модарда некӯӣ кунед. Бинед, ҳеҷ гоҳ, яъне агар мега, ай се чашм об бирезад, вақте мо мисол ғам метем, диққат метем ку, ай се чашм агар оба резондӣ, ту рӯи ҷанната намебинӣ. Якташ мегӯяд оби чашми ятимай. Вақте бар сари ятим ҳамин қадар мушкилоте овардӣ, ки аз мушкилоти ту вай ба гирья омад, мега, барои ту ҷаннат ҳаром мегардад. Дуюм, нафарера туҳмат мезанӣ, нафарера зулм мекунӣ, он қадар зулме бар болош мекунӣ, он қадар туҳмате бар гарданаш бор мекунӣ, ки вай бечора тамоман бар ин корҳо ягон наздикиам надошт, ягон ин корҳоро анҷом додагӣ ҳам набуд, вале ту ӯра вақте ки зулм мекуниву вай аз зулми ту ба гирья меояд, паямбари гиромӣ гуфт: ҷаннат барои ту, золим, ҳаром аст. Сеюм, касе ки падару модарро он қадар диққат метаҳад, азобш метаҳад, ки падару модарам гирья да медоранд, зуршон меяд, гирья мекунанд, гуфт, ин фарзандам рӯи ҷанната намебинад. Барои ҳамин ин ҷои мазоқ нест. Хо зани шумо, хо худи шумо эҳтироми падару модаротона ба ҷо биёрем, бародари азиз. Саволи дигар омадааст: ҳамсари бародари шавҳарам, ҳамсари бародари шавҳарам, яъне зани акаш ё зани додараш, соҳиби тифл намешавад. Ба тамоми хонавода мегӯяд, ки мана ҳамин ҷоду кардааст. Ҳамаи хонавода бо ман ҷангиянд, аммо ман аз Худо метарсам, ин корро намекунам. Шумо чӣ маслиҳат метиҳед? Кор кунам, чӣ кор кунам? Ҳама ба ман қаҳриянд. Бародарои азиз ва гиромӣ, иншоаллоҳ, ҳаргоҳе ки агар нафарера, ки ба коре даст назадааст, дар кори олуда нест, вақте ӯра туҳмат мезананд, буҳтон мезананд, тасаввур кунед, ки шумо бисёр дар дунёя бурди калон мекунед. Яъне шумо вақте дар ин ҳолат сабр мекунед, аз Худои меҳрубон ёрдам талаб мекунед, Аллоҳи меҳрубон ҳамроҳи шумо ҳаст. Яъне ва ояти Қуръон дорем, ки ҷаа алҳақ ва заҳақа алботил инна алботила кана заҳуқа. Худои меҳрубон мегӯяд: вақте ки ҳақ омад, ботил аз байн меравад. Ҳар оина ботил ҳеҷ вақт поянда нест. Барои ҳамин шумо ки ҳақ бошед, як рӯз не як рӯз ин ҳақиқат, бародари азиз, рӯ мешавад, баланд мешавад, рӯшан мешавад ва Худо хоҳад, ҳамаи инҳо аз шумо бо узрхоҳӣ мекунанд. Ҳар гоҳе ки онҳо гуфтанд, ту ҳамин корро мекунӣ, ту фақат ин қадар ҷавоб гӯ, ки ман дар ин кор ягон наздикӣ надорам. Мақсад, ба валлоҳӣ қасам, ба таллоҳӣ қасам, Ман дар ин кор ягон мақсад дастдарозӣ надорам. Якум. Дуюмш, ки ҳама вақт фарзанд додану фарзанд надодан и аз назди Аллоҳ аст. Ай дасти ин ҷодугарои мо, ай дасти ин фолбинҳои мо ҳичи намеояд. Инҳо он ҷодугару фолбинҳое, ки аку дар Қуръон омадааст, ки дар давраҳои дигар паямбаро буд, иноиш ки имрӯз боқӣ монданд, инош фақат фиребанд. Ай дасти инҳо ҳеҷ чиз намеояд. Ин бигему ҷодугарҳои асосиву аслӣ нестанд, бародарони азиз. Вале ба ҳар ҳолам сабр кунед, Аллоҳи меҳрубон подошро метад. Дигар саволе ки кардан, гуфтанд, намози қазоиро ҷамоат хондан дуруст аст? Бале, бародари азиз, агар шумо мабодо яке намози пешинай, намози асрай ё ду намозтонай қазо шуд, агар чанд нафаре бошен, ки як ҷоя қазо карда бошен, як ҷоя ҳамин қазоиро агар шумо бо ҷамоат хонен, иншоалло дуруст мешавад. Яъне азон мегин, қомат мегин, фарзша мехонен, суннатош аку соқит мешавад. Боз баъди ӯ дуюм намоз, агар ду намозтон бошад, қомат мегин, дуюмшам мехонен. Агар се намозам бошад, бо қомат мегин, бо сеюмшам мехонен. Яъне бо ҷамоат ҳам хондани намози қазоӣ дуруст аст, зеро ки намози қазора дар мазҳаби худмон Абу Ҳанифа, бародарои азиз, қазо доштанаш воҷибай. Яъне агар то агар ба шарте ки ӯра мо адо накунем, аз гарданмон соқит намешавад. Барои адо накарданаш ҳамчун торики салот, ҳамчун намоз нахондагӣ пеш Худованд гунаҳгор мешавем. Саволи дигар: шахсе ки гуноҳ мекунад ва зуд тавба мекунад, худашро дошта наметавонад, мудом гуноҳ мекунад, тавба мекунад, пушаймон мешавад, ҳамин шахс ҳолаш чӣ мешавад? Аку иншоалло, бародари азиз, ҳар як нафаре ки гуноҳ мекунад ва тавба мекунад, паямбари нозанин гуфтанд: «Аттоибу мин аззамб каман ла замба лаҳ». Касе ки агар тавбаи аз гуноҳ кард, мисли он касе ҳаст, ки вай гуноҳ накардааст. Лекин, бародари азиз ва гиромӣ, ҳар як кор ба худаш як ҳадде дорад, як бигем, як ҳадди муайян дорад. Ин намешавад, ки имрӯз ман тавба кардум, пага бо гуноҳ кардум, пага бо тавба кардум, борзига бо гуноҳ кардум. Маълум аст, ки ин тавба, бародари азиз, тавбаи яъне насуҳ нест. Чӣ гуна ки Қуръон дар Аллоҳи меҳрубон мегӯяд: «Я аюҳа аллазина аману тубу илаллоҳи тавбатан насуҳа». Ҳаргоҳе ки шумо тавба мекунед, тавбаи насуҳ кунед. Тавбаи насуҳ яъне чӣ? Тавбае ки дигар дуюмбора ин тавба нашиканад. Яъне, бародари азиз, ҳар як одам вақте ки бин бо як одам даст метӣ, ту дар як кор даст метӣ, бин чӣ қадар ту барои даст доданут ё қавл доданут чӣ қадар ҳаракат мекунӣ, ки яъне ман дар пеши ҳамин одам яке дурӯғгӯ нашавам, ё ин ки мисол ман қавл додагӣ, ман даст додагиам. Ако тасаввур кун, ки ту бо Холиқат вақте даст метӣ, бо Холиқат вақте ваъда мекунӣ. Тавба маънош ҳамея, ки ваъда метӣ, ки Худои меҳрубон, ако як лаҳзаи гумроҳ шидум, нодон шидум, нофаҳм шидум, мақсад алҳол ки фаҳмидум, Худои меҳрубон, бубахшун, дуюмбора намекунам. Ака аҳда дар пеши Холиқ шикастандаам, бародари азиз, худат тасаввур кун, ки чӣ мешавад. Барои ин беҳтараш ҳамин аст, ки тавбара тавбаи насуҳ кунед, тавбаи ҷиддӣ кунед. Иншоалло ин барои шумо беҳтар аст. Худое накарда тавбаотон тавбаи насуҳ набошаву ва шумо агар ба шарте бо дар дилат иродаи гуноҳ кардан бошад, ин тавба нест. Вақте дар дил мақсад ки агар нияти гуноҳ кардан бошад, пас ин чизе ки ба забон гуфтӣ, ин дигар эътибори хича гум мекунад. Шоир мегӯяд: «Дар дил ҳама ширку сажда бар хок чӣ суд?» Вақте ки дар дарун пури ширкиётай, пури хурофотай, дарун пури ваъдаҳоай, дарун пури ниятҳои бадай, мегӯяд, саждаи дар хок чӣ маънӣ дорад? Бар ҷисми палид ҷомаи пок чӣ суд? Худ як одами палид бошӣ, як одами ифлос бошӣ, як одами дурӯғгӯ бошӣ, як одами хиёнаткор бошӣ, як одами мақсад ҳама хислатҳои разиларо дошта бошӣ, лекин худта хеле зебу зинат бутӣ, бисёр либосҳое пӯшӣ, ки мақсад бубинанад ҳар кас, бигӯянд, и хеле одами шабзиндадорай. Мегӯяд, оё ин либос дар бадани ту ҳайф нашидааст? Барои ҳамин, бародарои азиз ва гиромӣ, мо бояд ки дар ин масъала ҳам, яъне, аҳдшикан набошем.